Ассалому алайкум, дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. Бахшиш, ки камтар пас гап зада истодиям. Чӣ хеле ки дидосед, ман дар ҷои ҷамъиятӣ, духтаро. Имрӯз барои таълиму тарбияи исломӣ мадрасава омадам. Чӣ хеле ки дар видеоҳои гузашта гуфта будам, шуғли дӯстдоштаи ман бо спорт заниматься кардан ва тиловати Қуръон, хондани Қуръонро бениҳоят дӯст медорам, аз таҳти дил замзама кардана дӯст медорам. Имрӯз камтар вақт пайдо кардам. Вақте ки агар ман дар зиндагии худам вақти холигӣ пайдо кардам, ҳатман ё ба спорт машғул мешавам, ё ба ҳамин мадраса мебиёям. Албатта, дар пеш тарбияи фарзанд, хонаву дар, бо ҳам кор. Шукронаи Худованд, ки бо ҳамаш успеть мекунам, духтаро. Имрӯз то соати 12 коранда будам. Баъди соати 12 буромадам, якбора ифтор ба имшаб ош тайёр кардам. Ифторое тайёр кара, ҳозир акун мадрасава омадам. Ҳозир, иншоаллоҳ, дарс сар мешавад, тиловати Қуръон сар мешавад, духтаро. Дар ин ҷо мадраса бениҳоят шароити хуб дорад. Занҳо алоҳида мехонанд, мардҳо алоҳида мехонанд. Дар ин ҷо барои бачаҳогона ҳаст таълиму тарбияи исломӣ, боз математика, забони русӣ, англисӣ. Ҳар як ҳамин мактабе ки государство чӣ хел мехонад, ин мактабам ҳамин хел ҳаст, фақат дар ин ҷо зиёдтар исломӣ ҳаст, дарсҳои исломӣ ҳаст. Дар ин ҷо барои бачаҳо масҷид ҳаст, ҳам барои хурдо, ҳам барои калонсоло. Духтаро, ҳозир камтар дар бораи ин мадраса барои шумо маълумот медиҳам. Дар ин ҷо чӣ хеле ки дар мактаб бачаҳо таҳсил мекунанд, дар ҳамин мактабҳое ки Россия государственный, инҷа ҳам ҳамон хел урокҳо мешавад барои бачаҳо. Боз дар ин ҷо бисёртар урокҳо мешавад бо забони арабӣ, исломӣ, тарзи либоспӯшии мусулмонон, намоз хонданро ёд медиҳанд. Дар ин ҷо бачаҳо отдельно классанда мехонанд, духтаро отдельно классанда мехонанд. Инҷа аз 4-сола бачаҳое қабул мекунанд, аз 4-сола то 7-солая худи детсад бо ин таълиму тарбия мегиранд. Баъди синни 7-сола ба хондану илмомӯхтани фанҳо шурӯъ мекунанд. Боз занҳои калонсол ҳар хел дарсҳои таълимие ҳаст: тиловати Қуръон, ёд гирифтани Қуръон, навистан, забони арабиро ёд гирифтан аст. Дар ин ҷо фарқ надорад. Бачаҳое ки агар шумо хоҳед, ки фарзандотонро барои ба ин мактаб агар доданӣ бошед, инҷо аз соати 9-и саҳар сар мешавад то соати 5-и бегоҳия. Чор маҳал хӯроки ҳалол метиҳанд ва то соати 1 урок мегузаранд. Баъди соати 1 домашний хонагӣ мекунанд. Аса бениҳоят нағз, духтаро. Аз ҳамин фурсатҳо истифода баред, фарзандои худа аз таълиму тарбияи исломӣ дур накунед, духтаро. Я свидетельствую, что нет Бога, кроме Аллаха, и что Мухаммад — его раб и посланник. Да? Да. Это вот основной постулат. То есть вы говорите единобожие. Мы там различные виды религии еще с вами проходили, говорили, что есть религии искаженные, есть выдуманные. Вот искаженное — это христианство, например. Выдуманное — это буддизм. То есть они не небесные религии. А у нас все понятно, Аллах един. И мы с вами прошли еще на прошлом уроке о том, что шесть столпов имана. То есть человек верующий, он должен верить в каждый столп. Обязательно верить в Аллаха, в ангелов, в Священное Писание. Значит, Священное Писание — это четыре книги, но в их первоначальном виде. То есть это Забур, Псалтырь, это Тора, Тора, и это Евангелие, но они сегодня изменены. Но мы верим в те в первоначальном виде, которые. И Коран. Дӯстони азиз, имрӯзаш ба дарс тамом шуд. Чӣ хеле ки дидосед, ҳозир почти вақти намози шом омада истодааст, тайёрӣ ба намози шом ва ифтор. Барои шумо аз камтар ман нишон медиҳам, чӣ хел инҷа ҷашн мегиранд. Ана, дӯстони азиз, чӣ хеле ки дида истодед, тайёрӣ ба ифтор. Инҷа ҳозир, чӣ хеле ки дида истодед, ҳамаи ҳамин нозу неъматҳо аз ҳамин тарафи мадраса аст, духтаро. Бениҳоят хӯрокҳои бомазза кардагӣ. Дар ин ҷо, чӣ хеле ки дида истодед, салати, чӣ хеле ки дар видеоҳои гузашта ман барои шумоям тавсия дода будам, бо красный фасоль аз ҳамон тайёр кардагӣ, овощной, боз дар вани ковшико компот ҷӯшондагӣ, сухофрукты кити, шериниҳо мондагӣ. Боз дар ин ҷо дида истодед, асал. Ин пакете ки шумо дида истодед, дӯстони азиз, инҳо аз тарафи одамои саховатманд ҳозир омадагӣ. Пагоҳ инҷа бачаҳо мактаб мехонанд, синфҳои майда, ба ваҳо тақсим карда мешавад. Дар рӯзона ки бачаҳо мехонанд, дар вайҳо ҳам чор маҳал махе хӯрок дода мешавад. Чӣ хеле ки дида истодед, бениҳоят мадраса як ҷое ҳаст, ки дилат ором мегирад, дилат таскин мегирад. Гуфтем, духтаро, қати шумҳо кати масҷид медароем, намози шома ба анҷом мерасонем, баъд ба ифтор кардан шурӯъ мекунем. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидусед, инҷа ҳозир масҷиди занона аст. Дар ин ҷо калёнкаҳо мондагӣ, мардҳо аз дигар тараф амри маъруф мекунанд. Дар ин ҷо фақат занҳо гӯш мекунанд. Ҳозир камтар амри маъруф гӯш мекунем, баъд ба хондани намози шом фурӯ мерем. Баъде ки намоз хондем, ифтор мекунем, духтаро. Бигзор Худованд ҳамаи шумоён намозоду рӯзадона ба даргоҳаш қабул кунад. Дар ҳаққи мо ҳам дуо кунед, духтаро. Все, алхамдулилля, ты посту не держишь пост, алхамдулилля. А что касается вот тех постов, мы сказали, когда для них время не определено. Ты их можешь держать в любой день. Поэтому к первой группе относятся все когда посты, кафараты, там, назар, который ты обещал, там тоже, там, не по времени, опять же, не по времени. И, значит, все когда посты. Когда Рамадана, там, не Рамадана, там, любых других постов, которые ты там по какой-то причине не додержал. Да? Вот, естественно, на них нужно сказать, что ты намереваешься, во-первых, сделать ният до фаджра, во-первых, а во-вторых, нужно определить, что я совершаю када Рамадана пост держать. Это не нафиль пост какой-нибудь там, да, или не сунна. Даже ты можешь понедельник держать пост, вот, но ты держишь када Рамадана, хоть понедельник держишь пост, допустим. Или когда там еще какого-то, ну, другого поста. Чтобы, какое условие? Да. Главное, чтобы ният-то твой будет действительный, но главное, чтобы не было того, что портит твой пост. Не было того, что портит пост. Тогда твой пост действительный. А если ты ел, пил, там, не имея желания держать пост, а потом решил пост держать, то у тебя целостности поста нету, потому что в это время ты действительно не постился. Пошел. Но если ты никаким образом не нарушал, то у тебя пост есть. Теперь давай ценным, предпочтительным. То есть, что Аллах любит в отношении, когда человек постится. Вот сейчас мы это как раз разберем. Ну, как успеем, кратко хотя бы, да? Первое. Вот мы до третьего пункта дошли, потом продолжим. Ну, когда азан сейчас будет, если мы точно уже дождались, что точно, да, по всем расписаниям наступило. Тот, кто азан делает, он азан делает. Ему. Нет, нет, он азан делает, если время наступило. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Аллаху Акбар. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Айша, Амина. Садись, ешьте. Так, девчонки, доедайте. Это самый вкусный ризик. Девочки, девочки.